Ба ҳар ҷое ки бошӣ, ҷони ман, хуш бош, гули боғи баҳораки ман, хуш. Бибиҷон, бибиҷон, одам аз хок пайдо шуд ё аз маймун? Албатта, одам ай маймун шидай, одам ай маймунак маймунча шидай. Албатта, ай маймун шидай. Тавба кардам, ай чӣ мешида бошам? Ина, бачам, ёшам, ёшам, мондам, мондам. Ҳисоб, бачам, ду бачи соли меваи шафтолу мухшӯ шуда. Бобоҷон, бобоҷон, одам аз хок пайдо шудааст ё аз маймун? Тоба, ё тоба, одам аз хок шидагия, бачам, аз хок. Чӣ хел охи? Бибиам мегӯяд, ки аз маймун пайдо шудааст. Биби? Ҳо, бибиам мегӯяд. Ба ҳар ҷое ки бошӣ, ҷони ман, хуш бош, гули боғи баҳори ман, хуш бош. Тоба, бачам, ман авлоди худман медонам, ба авлоди бибит кор надорам. Мондам, мондам, бачам. Ман танҳо як чизро мехоҳам: мардумро хандондан, ба онҳо хушҳолӣ бахшидан, зеро ханда одамонро бо ҳам муттаҳид мекунад. Ханда зиндагиро зебо мекунад, дарду ғамро фаромӯш мекунад. Агар ман тавониста бошам, ки касеро хандонам, пас умри ман беҳуда нагузаштааст. Ин гуфтаҳои ҳаҷвнигори маъруфи тоҷик, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, сутуни устувори ҳаҷви тоҷик Аловиддин Абдуллоев аст. Ина, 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 ҳамаш, ҳама соза, ҳама обода созай. Ай, пул будай, пул, ҳамин пулда батарейка чифтагӣ будай, батарейка сама дига кардам, дига ҳама созай, ягон проблема нест. Ҳош надорем, як кораки дига ман буд, ки устуҷунака, ҳамин шифонири мара як бор бибинед. Ҳар вақте ки меҷунба, талхам мекафа, лавдам пури талхо мешава, дилам тик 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 мезана. Илтимос, бибинед. Хандондани атрофиён барои ман як завқу илҳом мебахшид. Ман бисёр хушнуд мешудам, вақте ки атрофиён механданд дар шӯхиҳои ман, ба қавли мардум, дар нағмаҳое ки мекардам. Ва ҳамеша ҳамин хел як шӯхию бозию ягон коре мекардам, ки онҳо ҳатман як табассуме дар онҳо бошад, дар лабонашон пайдо бошад. Хандондан табобат аст. Мардуми ҳирфаиро, масалан, як ҳунарманди, масалан, хеле қавие, ки вай трагедия ва ҳамин жанрҳо ба бозӣ мекунад, хандондан мушкил аст. Мардуми авомунносу оддиро механдонӣ, вале уноро хандондан мушкил аст. Ҳамагон барои Алоуддин як буд, ҳамаро механдонд. Аз диданаш лаби мардум пуртабассум мешуд, аз шунидани номаш табассум дар лаби мардум, яъне ки, ҳувайдо мешуд ва аз диданаш воқеан ҳам як эҳсоси нишот дар чеҳраҳои ҳар мардум танинандоз мегардид. Бале, умри ӯ беҳуда нагузашт. Ӯ миллионҳо маротиба мардумро механдонид ва то ҳол механдонад. Ҳунарманди мардумӣ Аловиддин Абдуллоев дар баробари ба тамошобинон хушҳолӣ бахшидан, ҳамзамон тавассути саҳнаҳои ҳаҷвияш ҷомеаро ба сӯи ободӣ даъват мекард ва насли ҷавонро тарбия менамуд. Дар мо доним, гитои хушрӯй мешаванд, ки 110 даратагиай момакалоншон, худоро шукролам, ба қуввату бардам анамуя истодагарӣ када, ки ягон номошу намонем, ба ҳамин таъмули мо боша. Хай, ака, ҳурмати қадара ба ҷо овардан, ки тақдира бин, ки навасамон рафт, дар амо хитои хонду, бо як духтари хитоиро ошиқ шуду, инаки бо худо ду фарзанд шон дод. Ира бин, қадара таъмули ва ё номшай хеле мемонем, номша мемонем. Куши, нигоҳ ку, эй, иша нигоҳ ку, ту дар ту ҷони ме, куши, нигоҳ ку, номшона мемонем: ин чун он, он чун ин. Ана. Алоуддин завқаш баланд буд. То ҳозир дар забони мардум ҳама ибораҳое, ки дар саҳначаҳош буданд, зинда ҳастанд. Дар оилаи мо аст ҳамин хел, мо бо якдигар бо ҳамон ибораҳое, ки дар саҳначаҳои Алоуддин буд, сухан мекунем. Байни хоҳаром, байни ҷиянҳоям. Ба қашаки овардагита дар зиндагим ба ному кушта опазу обирон кунен, ки якҷоя бо шумо фарзандому мусафедуму набераҳому келином бихӯрем, ба ягон бурида ман бо чашм охи рӯдом равған бигира, ҳузури ҷон кунам, охи дар ҳақтон дуо кунам. Баъди мурданам тоба кардам, наузам билло, мурдана киқам иранаки қимат қита ба даст. Баъд дар маъраком барои меҳмоное, ки барои дуо фотиҳа меоянд, ҳамин гарсӯзи гармакаку воталоул болибиё нахуд биринҷоваи тез сер бучи сер қаламфур пухта бутешоне, то дилшон рӯшан шораву фишоршон мӯътадил. Ҳамин қадар соле, ки рӯи саҳна буданду меофариданд нақшҳои зиёде, онҳо боре нашудааст, ман боре нашунидаам, ки гуфта бошанд: «Ман бояд истироҳат кунам, куҷое равам, кадом истироҳатгоҳе равам, ё ин ки ба беморхона ман бояд равам». Набуд ҳамин хел. Вай худашонро ба тамом ба санъат бахшида буданд. Зиндагиро хеле хуб қабул дошт ва ҳеҷ гоҳ дар симои ӯ хастагӣ ё ин ки ягон лаҳзае бошад, ки ӯ табаш хира бошад, ин чизҳоро мо ҳамкорон ҳис намекардем. Автобуса ман мегум, худо, автобуса ман давида, мандаринош замин да ҳамаш тада кшид. Э, ака, ай хандидана обой дидай ма биромад. Ой, да биромад, шолум мерам, ма шофири автобусу. Чӣ чӣ мега? Ма шофири автобусу. Ай, ой, худои, э, мардум, автобус шофир надорад. Аловиддин Абдуллоев 15 майи соли 1965 дар шаҳри Бохтар, собиқ шаҳри Қурғонтепа, дида ба олам кушод. Аз хурдӣ дар муҳити хонаводае ба воя расид, ки ҳама дӯстдору шайдои илму маърифат ва фарҳанг буданд. Истеъдоди Аловиддини хурдсол низ маҳз аз ҳамин овон кашф шуд. Қаҳрамонҳои нахустини ӯ падар ва дигар аъзои оила буданд, ки Аловиддин онҳоро бо нигоҳи кӯдакона, нимшӯхию нимҷиддӣ тақлид мекарду аҳли хонавода аз ин лаҳзаҳо ҳаловат мебурданд. Падар ҳамеша дар чашмони ӯ ситораи дурахшони санъати ояндаи ҳаҷвиро медид ва барои интихоби ин масир ҳеҷ монеъ намешуданд. Ҳамин дар лаёқати ӯ марҳила ба марҳила рушд карду ӯ фарохтар аз муҳити оила, дар саҳнаи дабистон аз истеъдоди худ дарак медод. Дар ин ҷо низ Аловиддин дар маркази диққати ҳамагон қарор мегирад. Ӯ аз фарош то омӯзгору сарвари мактабро тақлид мекарду аз ин ширинкориҳояш аҳли мактаб завқ мебурданд. Истеъдодашон дар ҳақиқат аз кӯдакӣ буд, чунки ман ёд дорам, нақл карда буданд, ки дар синфи якум, вақте ки аз мактаб меояд, дар хона мепурсанд, ки муаллиматон чӣ гуна буд, чӣ хеле дарс дод, чӣ шуд. Он кас ҳамин чӣ хеле ки муаллим гуфтагию кардагӣ, ҳамун корҳою ҳамун ваёш рафтору ҳамун гапзании муаллима ба хонагиҳо нишон додем. Баъд падарашон хандиден, ҳама якҷоя шидем, тамошо мекарданд ва ҳама якҷоя хандиданд. Яъне ки аз кӯдакӣ, шояд ки ҳоло намедонист, ки актёрӣ чи аст, лекин дар хунаш, дар вуҷудаш ҳамин чиз буд. Барои ман падар як одами ҷиддӣ, одами бисёр бисёр дар барои мо серталаб буданд, яъне барои китоб хондан моро ҳидоят мекарданд. Мо як китобхонаи хубе дар Қурғонтепа дорем, то ҳозирам ҳаст, ки китобҳое ки падар ҷамъ карданд. Падар худашон факултаи аввалин хатмкунандаи Донишгоҳи миллӣ ҳастанд, факултаи таърих ва филология, ва ӯ бештар ба китобҳои бадиӣ, масалан, завқ доштанд. Моро ҳам ҳидоят мекарданд, ки хонем, ва ман бисёр мутолиа мекардам. Фарзандонамро низ ҳамеша барои китобхонӣ, гуфтам, мисол, ҳидоят мекардам, ки хонанд. Нафаҳмидам, ман зурам ё худат зурӣ? Ман зурам, падар. Хай, насибтон кунак парвардигорак. Хоб, зурум, бугӯ. Хай, шарти қози се бора ку бугӯ, ки яку як бор дига, ки мами дилам қарор бигира, ки ма зурум ё ту зури. Шумо зур ҳастед, падарҷон. Ҳози ду бор гуфтӣ, ки ма зурум ку. Вақте ки ман мегуфтам зурам, он лаҳза дастони шумо дар рӯи китфони ман буданд ва ман аз он нерӯ мегирифтам. Шумо қуввати дили ман ҳастед. Аммо вақте шумо дастҳоятонро аз рӯи китфонам бардоштед, аз зурии ман нишоне намонд. Охир ман бе шумо ҳеҷам, падарҷон. Ҳей, дари бача садқае. Мактаби миёна тамом кардан, хатм карданду омаданд ба донишгоҳи санъат, лекин ҳамеша мехостанд, ки дар Москав бихонанд, дар Москав бихонанд. Лекин ман ҳамин нафаҳмидам: вақте ки табиатан худодод ҳаст одам, вай фарқаш не, ту дар Москав мехонӣ, ту дар Амрико мехонӣ ё дар Душанбе. Баъзан мегӯянд, ки не, агар Москав равӣ ё Амрико равӣ, ҳа, ҷаҳонбинит кушода мешавад камтар, лекин вақте ки табиатан табиат ба ту надода бошад, ин хеле мушкил аст. Барои Алоуддин бисёр осон ба даст меомад образҳое, ки меофарид. Баъди хатми мактаби миёна истеъдод Аловиддинро ба Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода овард ва дар ин таълимгоҳи олӣ назди устодони касбӣ нозукиҳои санъату ҳунарро амиқтар андохту таҷрибаи фарохтар гирифт. Устодони ин боргоҳи ҳунар дар симои ҳунарманди ҷавон Аловиддин ҷаҳоне пур аз ханда, пур аз меҳр, пур аз зиндагии воқеиро эҳсос мекарданд. Ин аст, ки устодонаш ҳамеша мегуфтанд: «Ту метавонӣ дар тамоми жанрҳо нақш офарӣ, вале беҳтарин ту дар санъати ҳаҷвӣ ҳастӣ». Аловиддин ҳамеша бо ҷавоби «Пас ман мардумро механдонам» ва ин ваъдаро то охирин нафас нигоҳ дошт. Ва истеъдод дошт бисёр. Ман вақте ки дар институт санъат, масалан, дарси маҳорати актёрӣ медодам, шогирдои зиёд дорам ва бисёриҳо мехоҳанд биёянду дар саҳна, дар синамо худашона бинанд, худашон бошанд. Алоуддин мехост барои мардум хизмат кунад. Алоуддин дигар чиз мехост. Мебораи Станиславский аст: «Любите искусство в себе, а не себя в искусстве». Вот вай ҳамин хел буд. Солҳои, гӯем, 90-ум буд ва дар бисёр дар Тоҷикистон фестивали Парасту мегузашт ва дар намоиши Антигонае, ки Барзо Абдуразоқов рӯи саҳна гузошта буд, дар он ҷо нақши як сарбозро иҷро мекард ва ин нақш лаҳзавӣ буд, лекин дар хотири тамошобин монд. Алоуддинро аз ҳамун ҷо ҳамкорон, ҳамкасбон шинохтанд чун ҳунарпеша. Ба ҷавоно бисёр аҳамият медоданд, мехононданд. Дар будани Алоуддин беҳтарин. Ҳозир он ҷавоно аллакай миёнсол шуданд, калонтар шуданд. Ана ҳамоноя ним зиёдаша дар донишгоҳ оварда, худашон бо даста меоварданд, мегуфтанд, ки қабул кунед, ки инҳо ба мо лозиманд. Дар баробари ин қадар масъулият доштанашон, роҳбар буданашон ва ҳамин гуна самимият, бо самимият моро пазируфтанд ва ба мо роҳхат доданд. Мо рафтем ба Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон. Дар он ҷо моро қабул карданд. Рост назди ректори он вақтаи донишкада Ваҳоб Набиев буданд. Назди он кас рафтем ва роҳхатро додем ва он бо лутф моро қабул карданд ва бисёрам хуш омадед гуфтанд. Ва баъд аз он вориди донишкада гардидем. Аз он ҷо аз мо имтиҳон карданд, имтиҳон гирифтанд аз маҳорат ва гуфтанд, ки шумо қабул шудед, метавонед аз 1 сентябр омада таҳсилро идома бидиҳед. Ва мо хеле хурсанд шудем, омадем ба шаҳри Қурғонтеппаи собиқ, Бохтари ҳозира. Ҳамин ба аҳамият додам, ки Алоуддин нисбати кор хеле ва хеле сахтгир буд. Вай агар дар кор бошад, 30 бор саҳнаи аз сари нав такрор кардан дар вақти тамрин, вай ҳамун 30 маротиба мисли ки якум бор кор карда истодааст, кор мекард. Ва Актёрони театр аз вай ибрат мегирифтанд. Мо дарси рақс будем, дар дарси рақс баъд омаданд Алоддину, ино пеш аз мо дохил шудагӣ буданд, баъд рафтанд армия, хизмат карданд, омаданд, баъд бо курси мо ҳамроҳ шуданд. Омадан, даромадану хай вай, лекин ҳамеша мегуфт, ки вақти аудиторияи 32-юм даромадам, агар ҳамон лаҳза боз як бори дигар такрор шавад дар зиндагии ман, ҳамин курсия. Вақте ки муаллима Соро Музаффаршоевна гуфт, ки Лёва, мегуфтем, Лёвочка, куҷое хоҳӣ рафта шин, ба ту иҷозат. Мо ҳама дар саҳна хел мешиштем бо курсичаҳо, баъд дарс мехондем, масалан, шеърҳоя мегуфтем, саҳначиҳоя, этюдоя пешниҳод мекардем. Куҷое хоҳӣ рафта шин. Муаллимо бисёр дӯсташ медоштанд. Ба ҳамин мегӯяд, агар ҳамин лаҳза бори дигар такрор шавад, ман ҳамин курсиям мегирифтаму оварда назди ту мешиштам ва мегуфтам, ки ҳеҷ кас бо ин гап назанад. Механдидам, гуфтам, афсӯс, ки бар намегардад амон лаҳзаҳое, ки гузашт, ҷавонӣ гузашт дигар. Соли 1989, пас аз хатми донишкада, Аловиддин ба зодгоҳаш, шаҳри Қурғонтепа, баргашт. Театри мусиқӣ драмавӣ барояш хонаи дуюм шуд. Дар тӯли фаъолияти ҳунарии худ дар саҳнаи театр нақшҳои барҷастаӣ офарид: Моҷароҳи имтиҳон, Антигона, Табиби зӯракӣ, Бозиҳои манфиатҷӯёна, Ҳилаҳои аҷузкампир, Лакупак, Шаби гирифтани моҳ, Давлати Сомониён, Найрангҳои Скапин, Масал бигӯ, Эзоб аз зумраи намоишномаҳоянд, ки номбурда дар онҳо нақши марказӣ бозидааст. Диапазони ҳунарии Алоуддин хеле васеъ буд, аз нақшҳои фоҷиавӣ сар карда, нақшҳои драмавӣ, нақшҳои мазҳакавӣ ва мазҳакаи эстрадаиро хеле хуб, трагикомедия бошад, буффонада бошад, клоунада бошад, ҳамаи ин жанрҳоро Алоуддин аз ӯҳдааш мебаромад. Вақте ки роҳбари бадеии театр шуд, директори театр шуд Алоуддин, вай мана ба кор таклиф кард ҳамчун коргардон. Ман дар театри Қурғонтепа, ҳозир Бохтар, се намоиш гузоштам ва дар намоиши дуюмам Мушфиқӣ нақши хурд бозид, лекин дар намоиши сеюм, Ревизор, ва яке аз нақшҳои асосӣ, ҳокими шаҳрро бозид. Сафарҳои ҳунарӣ мешуд дар берун аз кишвар. Дар он ҷо низ мо бо намоишномаи Лакупак, бо намоишномаи Арасоту Чингиз Айтматов, яъне ки бо намоишномаи Лакупак мо зиёда аз чор давлатро гаштем дар Осиёи Марказӣ: Қазоқистон, Туркманистон, Қирғизистон сафар кардем бо ин намоишнома дар фестивалҳои бонуфуз, ки ин дар ин фестивалҳо намоишномаи мо, яъне ки маҳз бо иҷроии нақшҳои асосӣ, ки устод нақши Пакро бозӣ мекарданд бо ҳамроҳи апаи Меҳринисо ва ман Шоҳзодаро, бисёрам як энергияи хуб медоданд барои мо ҳунармандон. Ҷонамла ҷоғизолак, гире чаро бедарак? Хостгорон бо арӯс рафтан монанди қоз. Инҳошам кардан ноз. Ноз, ноз. Е, аҷаб мешуд кори соз. Шудем озод аз ин ғам, шодӣ мекунем ин дам. Кӯшиш мекарданд, ки ба ҳама дасташ расад, ба ҳама кӯмакашон расад. Бисёр як дар баробари он ки ҳама, масалан, мешинохтанд он каса, куҷое ки наравем, он кас бологузар буданд. Гуфти худашон, ки эрка, ман эрка мегуфтанд. Масалан, рафтем Бадахшон, дар Бадахшон чӣ хел пешвоз гирифтанд, михел ҳама халқ хурсанд. На дар ҳама ҷо, масалан, шароити саҳна баромадан доштем. Мо дар берунам, дар таги чанор, ёд дорам, бозида будем бо он кас. Вай Намоишҳоро. Илҳоми бозӣ мебахшиданд ба мо, ва мо бисёр осон буд барои устод бо ҳамроҳи устод нақш офаридан, зеро аз ҳар ҳолат ҳолати дигар месозад. Агар мо чун таҷриба камтар бошад, каме суханҳоро шояд фаромӯш мекунем ё каме нигоҳҳоро, онҳо яъне ки ҳамин ҳамун ҳолатро пур мекунанд ва касе пайхас намекунад, ки шумо ҳамин ҷо шояд нигоҳи дигар кардед ё ки суханеро гум кардед. Ман чӣ гуфтам, ки ин мардак хафа шуд? 6 моҳ шуд, ки ай Россия ҷавоб намегира. Бечора зиқ мешава, пирай. Имрӯз Русия чӣ балое зад? Россия мерай, бира, чӣ қош қавоқ мекунӣ? Район те. Москвара натам. Значит, Москва ҳаст, район нест. Чӣ, поштаи шумо фақат барои русора кор мекунад? Кадому русо? Ман пешта дубора хозгорӣ наомадам, омадам, ки дилма холӣ кунам. Як буротам пеши отат омада буд, отат негуфт. Ӯ дар синамо низ нақшҳои мондагор офарид. Истеъдоди ӯ ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи коргардонҳои асил қарор мегирифт. Дар филмҳои «Братан», «Падари моҳтобӣ», «Туҳмат», «Чоҳ», «Қиёми рӯз», «Шоҳид» ва «Интихоби ман», филмҳои телевизионӣ «Дар орзуи падар», «Бағоҷ», «Фарзандони бегона», «Қарзи виҷдон», силсила филми «Хуррамдиёр» ва ғайра низ нақшҳои хотирмон бозидааст. Ту рав, корам зиёдтар, ман дертар меравам. Эй, кори дунё тамошавӣ надорад. Ӯ монда шудӣ, чунки пир шудӣ. Худат пир, ман аз кор монда намешавам. Первый раз я столкнулся с ним, это был 90-й год, 91-й год, когда мы делали пробы для кинофильма по фильму «Братан» режиссера Бахтиера Худоназарова, и мы проводили кинопробы. И однокурсник, и друг Алаудина, Носир Рахмонов, он предложил нам: попробуйте Алаудина. Нужна была эпизодическая роль, нужно было для эпизода снять, найти актера. Файзабад, постановочной группы, я, Бахтиер, Насыр Рахмонов. И приехали и искали место, где снять, зашли в какой-то сад колхозный, там, совхозный, и там снимали. И роль у Алаудина по фильму «Братан» эпизодическая, но она одна из ключевых. Она дает как бы эта роль, она дает ключ к режиссерскому отношению вообще к людям и к жизни. «Қиёми рӯз» Алоуддин унҷа ба як нақш дошт ва ман унҷа ба кор мекардам, рассоми либос. Ва вақте ки барои Алоуддин костюм мекофтем, ҳар чизе ки ба вай мепӯшондаму назди коргардон ва оператори филм Залаев мерафтам, ягон костюма ва ё тасдиқ намекарданд. Баъд вай ҳамин хел зеҳн дод ба ҳамун, гуфт, ки ана ҳамин мешавад куртаат. Ман гуфтам: ин куртаи ман. Гуфт, ки вот биё, шарт кунем, ҳозир ҳамин куртаи ман мепӯшам, меравем, ҳамино мегӯянд, ки ҳа. Баъд гуфтам: ну давай попробуем. Баъд рафтем, ки Носир Саидов гуфт: ҳа, ана ҳамин хеле хуб аст барои ҳамин нақша, как бы инъикос намудан ҳамин характери ҳамин нақша, ҳамин костюм медиҳад. Табиатан ин корро хеле олӣ аз ӯҳдааш мебаромад. Талаботи ҳирфаии Аловуддин хеле қавӣ буд. Дар синамо чанд нақше ки дорад, нақшҳои диданиянд, табииянд, чунон самимиянд, ки гумон намекунӣ, ки инсон, як ҳунарманд як нақшеро офариданӣ аст. Гоҳе мегӯяд, аз ҳаёт як милитса ё як ронанда ё як касе пайдо шуда аз ҳаёт. Но всегда он как бы вот старался внести нотку какого-то оптимизма, юмора и найти место улыбки, смеху. В этом смысле было с ним легко. Мы помню, мы снимали на нейтральной полосе между Таджикистаном и Афганистаном в районе Шартуза. И мы снимали о них документальный фильм, и мы каждый день уходили за границу и каждый день возвращались. И жили мы буквально, там же нет гостиниц, там, как бы, понимаешь, как в таком понимании, как. И жили мы в таком маленьком каком-то сарайчике. Там мы ночевали и все время как бы засыпали под какие-то шутки Алаудина. Потом просыпались, шли через эту проволоку опять на эту нейтральную полосу, там встречались с афганцами. Он с ними говорил. Почему он с ними говорил? На их диалекте. Да, и как-то он так говорил еще более афгански, чем афганцы. И это вызывало у них улыбку тоже. Чӣ қадар вай ба қаҳрамони интихоб кардааш меҳру муҳаббат дорад. Умуман, Алоуддин як одаме буд, ки вай хоксор буд, лекин вай хеле мехост, ки як кӯмакаш ба ягон кас расад. Ҳам дар театр барои актёрҳояш, барои коркунои театр, барои наздиконаш. Ман чанд бор дидам, чӣ хел вай ба ҷиянош кӯмак мекунад, чӣ қадар вай падари меҳрубон аст, вот чӣ қадар вай тонист фарзандоша хуб тарбия кунад. Ҳозир нигоҳ мекунам, дар як ҳар як фарзандаш Алоуддина мебинам. Хай, худтон як нигоҳ кунед, муҳтарам судья, як нигоҳ кунед, як тори мӯями сафед нашидае, як озанг дар рӯш неста. Ман мурдам, ай бодаринга дару молидану, ай сметана кардану, қаймоқ кардану, ҷирғоди чизе, рӯғану, ягон чи ожанги дунё дар рӯи ман. И бори зиндагиро осон накашида бурдан қатъи одами бепарво нағз набинам. Як хел ба чашмои маҳаббат сини ман нигоҳ накард, дилам намесӯзад. Хуш, ташаккур. Шумо чӣ мегӯед, ҷавобгар Асоев Рафидашоҳ? Ташаккур. Рости гап, аризаи дабогии дабогар Асоева Рафидаморо ман эътироф намекунам, чунки аввало ки, рости гап, ман ҷудошуданиам нестам. Ман ошиқ шуда гирифтагим ҳамин зана, фарзандомам дӯст медорам ва оне ки шумо ҳозир нисбати ҷудошудавӣ ин кас ариза кардан, бояд бифаҳманд, чунки дили ман, фикри ман пурра ба фарзандомай. Ва ман, рости гап, ҳозир як ният кардам, ки мехоҳам мо ҳамдигарро бифаҳмем, зиндагӣ кунем. Ин кас ман ҳамдигарро мо ошиқ шуда гирифтагием, чунки худшон медонанд, ки мара дар деҳа ҳама қишлоқе ки таваллуд шуда будем, то мактаби миёнаву то калоншавиро ҳама мара Шорух мегуфтанд. Барои ҳам мегӯм, ки биё ҷудо шем. Ҳами се фарзандай, бо такрор чанд мегӯм, ҳами се фарзандай, дуташа ман мегирам, қаки падарӣ кардани боша, якча бигира, калон куна охи. Не, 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 хел намешидай. Ба чӣ хел мешидай, ки ду фарзанда ӯ мегирифта, як фарзанда? Ман ҳар сеша мегирам. Мо мардаки, мо калоншон мегирем. Агар қадар сахт хоҳиш дошта бошем, бира фикр куна, бо муллати ошти битин. Фарзандура худам нигоҳ мекунам, булакшон намекунам. Не, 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 дуташа ман мегирам, якча дигар ҷои баҳс неста, фаҳмидӣ? Не, дуташа ман мегирам, якташа. Не, гуфтум, не, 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 дуташаи ман, якташаи худат тамом. Хаб, ки ҷои баҳс намиҷа. Капро табдем пешам изо мекашӣ, чашмоша бинӣ, мегӯ мехӯрад. Вазинет нағалта, дуташа ман мегирам, якча ӯ бигирам, майлаш. Не, гуфтум, не, дуташа ман, якташаи худат, дуташа ман, якташаи худат. Ай, ба худо, ой, ой, фишорам баланд айда. Мара як вақт фишорам баланд мешавад, алло мегира. Гӯш кунед, ҳам дута се фарзанда, дуташа ман мегирам, падари, меҳри падари зиёд ки дошта бошад, такрор мешавад, бигира, якша худаш бигира. Не, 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 дуташа ман мегирам, якаша ту бигир. Гӯш кунед, як таклиф, муҳтарам судья, як таклиф. Ҳозир мо мерим хона, соли оянда меоем, як сол пас меоем. Дилам, рост дигар, ба ин қадар пулам нест, бовариам надоруму. Хай, ба ҳар ҳол як зур мезанам. Фарзандом соли оянда ки чорта шидан, ана баъд меоем дар ҳамин ҷаву тақсимоти одилона баробар тақсим шуд мекунем. Дуташа ман мегирам, дуташа. Ҳамин хел таклифда ман хулоса омадам. Силсила филми шӯхиҳои Аловуддин ӯро ба мартабаи волотар расонд. Ӯ на танҳо нақшҳоро худаш мебозид, балки худаш сценария менавишт, коргардонӣ мекард ва либосҳояшро худаш интихоб менамуд. Дар ин саҳнаҳо, ки солиёни зиёд дар телевизионҳо пахш мешавад, тамоми қишрҳои ҷомеа, нақши пиразан, ронандаи таксӣ, вазир, кӯдаки панҷсола, омӯзгор ва чандин нақшҳои дигарро чунон моҳирона мебозид, ки гӯё худи ҳамон шахс бошад. Тақрибан 90% тамошобин ҳар ҳафта шӯхиҳои Аловиддинро бесаброна интизорӣ мекашиданд. То ҳол низ ин барнома ҳамин маҳбубиятро доро аст. Дадаҷонакаш, ҳамин оби ошхона як ҳафта боз равон. Худатон медонед, ки ҳисобкунаки обӣ мондаги чӣ қадар пулкор кардагист. Гӯед, ман калида тайёр карда мондам, ду боракак як тоб тед, тамом. Ман тида чӣ Сантехника? Сантехника? Шуд майлаш, маш, тамом. Тамом. Худам илоҷиша мебам. Ором. Ёфти устода. Тавба. Дадаҷонакаш, иштиҳои том, иштиҳои том. Чӣ мегӯӣ? Имрӯз писарамон омада буданд, ҳамроҳи келин як тӯҳфа оварданд. Мусаввари хушли. Якта болға тайёр гирифтам, тайёр карда мондаму, мехам тайёр. Якта мехам инҷа зада мони, тик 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 карда, ҳамто овезон кунам. Хушли мешад, ди. Ҳей. Ман туда чӣ? Ман туда чӣ марди корам? Ман ту марди корам? Майлаш. Майлаш, худам илоҷиша меёбам, майлаш. Хоб, иштиҳои том, ош шав. Ош шав. Ёди бусаҳои ширин, хотироти ишқи дирин, ёди бусаҳои гармат, он лабони намакин. Ин дарзмолам соз шудааст ку, ана. Ай, биед, дадаҷонакаш, биед, биед. Нам дар меховезон. Офарин. Чуноне ки мебинед, ҳама ҷо ободӣ. Занак, мегам усто файнат карда будӣ чӣ? Ана, дидам ана меха дар девол гуфтам мусаввара овезон кардӣ, дарзмола хай гуфтам ку обод будааст. Баъд оби ошхонаам равон буд, ҳозир мана соз. Ҳамсояро ҷеғ зада будам, ҳамсояро. Пул додӣ? Не, не, не. Он кас гуфта ки ё як бӯса медиҳӣ, ё як суруд мехонӣ. Пас суруд хонди, а? Суруд? Ман чӣ? Барои шумо ҳофизам? Таҳрирам ва муҳарририам чунин гузоштани саҳнаро ва онҷа кӯмаке мерасонанд фарзандон, яке аз фарзандонам ки масалан барои навор гирифтан ҳамн тугмачаи дурбинро пахш мекунанд ки шурӯъ, яъне бештар ҳама корро ки худамон анҷом медиҳем ва ҳама аҳли оила, фарзандон, ҳамсар кӯмак мерасонанд ки ҳамин чизо аз ҷои бароянд. Каме ҷустуҷӯ мекунем дар сужаи хуб бошад, як бадея дошта бошад. Ин албатта то ин ки ба масалан иззати нафси ин ё он кас нарасад. Бисёр мушкилиҳо ҳам дорад дар гирифтани шӯхиҳо. Ҳар як суханро мисли гавҳар якта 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 ҷудо мекарданд. Мабодо ягон ҷумлае вай бошад, не не не, мегуфт ина мумкин нест гуфтанд. Вай намекарданд, намехостанд касеро ранҷонанд бо ягон калима, бо ягон ҷумла. Бисёр сахтгир буданд нисбати худашон. Саҳнаҳое ки гирифтанд зиёда аз 500 та шӯхиҳои Алоуддин, ҳар яктаи он кори бисёр мушкил дорад ва фикр мекунам ки барои ҳамин миллат, барои фарҳанги миллат кӯшиш карданд, ҳар чизе ки мехостанд пешниҳод кунанд ва доштанд он корҳое ки монда буд, он корҳое ки боз накарда буданд, яъне нақшаҳошон зиёд буд. Нақши масалан файласуфа худаш бозӣ мекард, он намояндаи қавми лақаи худаш бозӣ мекард, ё нақши зану духтару онорам худаш бозӣ мекард, нақши раисам худаш бозӣ мекард. Аҳёнан саҳнаҳое буданд ки бачаҳо театри Бохтар дар саҳнаҳои умумӣ бисёрӣ бозӣ мекарданд. Ҳамин қурутакора тайёр мекардем, мемондум. Мегум камтар як майда қоқ шавад. Яке меомада ки нимша гирифт, ҳамин раис навиштаги мунофиқ гирифта бурда. Шӯхе буд, шӯхе буд. Сад бор шукр. Мана роҳбари нав муборак шавад. Саломат бошед. Бале, ташаккур. Ман ташаккур. Ҳамаро ман мешиносам. Хай насиб да будааст ҳамин таъин кардан ҳамин ҷамоатда. Як ҷоя кун кор мекунем, ҳамин ҷамоатро обод мекунем. Ҳамин хеле хола Зумрад. Ай мардум, шай мара шинохтӣ. Ози гуфтесам ки ман мишури дуғи ма калон шудаги ҳами. Шино ҳама Албатта, албатта ман аз шумо хеле миннатдорам барои овоз додантон, барои дастгирӣ кардантон ки ҳаминҷода масалан маро роҳбари ҳамин ҷамоат интихоб кардед. Шумоам акай Абдунаби, бобои Абдунаби. Раҳмат, раҳмат. Мона шинохтам, де, мона шинохтам. Шуморо ҳама мешиносанд. Ҳамамуна мешиносанд. Ҳамамуна мешиносанд, бале, ҳамаи моя мешиносанд. Одами худам. Ҳамара мешиносанд. Ҳамара мешиносанд. Ҳамара мешиносанд. Биёед, бодарингоҳ мана тайёр шуд, биёед хабар гиред. Ҳамту нему. Раҳмат, раҳмат. Купрску раисра мешиносанд? Мана? Мана мешиносам. Намешиносам. Намешиносам? Намешиносам. Намешиносам. Озим эй, додар, мана ба фикрам шинохтӣ. Шуморо дидам, баробар шинохтам. Шумо як хари сиёҳ доштед, як вақт ҳамро аз нуқташ канда мо бачаҳо ёш саворӣ мекардем. Баъд як мототсикли рулкам харидем. Рост, рост. Хар ни доштам, мототсикли рулка. Не ки нума фаромӯш накарда. Ҳозир номатона медам. Номатон Шаҳид. Не, Шаҳид не. Лаҳадбек. Не. من شهید نام دارم و نه لحدیک. هیچ گپ نزند. اکی قبردین. قبردین؟ ای فراموش کرده ای. فراموش کرده بود. قبردین نباشد همه چطور اطراف هم گریستان و قبرستان در نامتان بود. یافتی یافتی. مزاری نام دارم. مزاری مزاری. مزاری مزاری. Ба халқ нигоҳ мекарданду аз уно мегирифтанд. Қаҳрамонҳояшро рангобаранг мекарданд. Масалан, як қаҳрамона бозидан чӣ қадр мушкилӣ дорад барои ҳунарманд. Он кас як худашон се чор қаҳрамона мебозиданд. Ҳамаи ҳаминоя ба назар мегирифтанд. Ҷӯянда буд, ҳунарпешае буд, ки дар ҳақиқат ҳунарпешаи замонавӣ буд, бо замона қадам мезад. Агар ҳунарманд, ҳунарпеша бо замон аз замона камакак қафо монад, ин бохти ин ҳунарманд аст. Барои ҳамин фақат дар ҷустуҷӯ буд, фақат образҳои нави занҳоро меёфт ва бубинед, ки чӣ қадар нозук иҷро карда метавонист. На ҳар як кас аз уҳдаи ин кор мебарояд. Холаҷон, тинҷ аст? Қадар ба ман нигоҳ мекунед. Медонед, ман шумо вақтатон бисёр намегирам. Писари ман он қадар ба шумо монанд аст, ки як себу ду кафонози ба хориҷа хонданӣ рафтааст, имсол хатмкунанда аст, тамом мекунад. Ин қадар ба шумо монанд. О, писарҷонам, писарҷонам, он қадар ёдаш кардам, он қадар ёдаш кардам, барои шуморо ташвиш додам, мебахшед. Ман шуморо мефаҳмам. Ягон хизмат? Ба шумо агар мушкил нест, вақте ки ман аз назди касса гузаштам, як бор ақаллан гӯед, ки то дидана хайр, то дидана, модарҷон, ё ки ҳамин писарама дидагӣ барӣ мешавад. Ҳеҷ мушкиле надорад, чаро не? Саломат бошед, саломат бошед. Ман дуо мекунам, писари шумо ҳам хел донишҷӯ шавад, студент шавад, шумо ифтихор кунед. Хел монанде. Саломат бошед. Так. Модарҷон, то дидана. Кампир хурсанд шуд, писарашро ёд кардааст. 1435 сомонӣ 20 дирам. Чӣ? 1435 барои ду об? Модаратон гуфтанд, ки пули харидашро шумо медиҳед. Чӣ хел модари хушбахт! Фарзандои мо мумкин мешуданд. Аловиддин Абдуллоев дар ҳар як шӯхиаш метавонист чандин нақшро бозида, тамошобинонро ба ваҷд оварад. Ба гуфтаҳои марҳум, мураккабтарин нақш барояш бозидани образи зан буд, вале ӯ ин корро он қадар устодона анҷом медод, ки тамошобин фаромӯш мекард, ки дар паси ниқоби пиразан як ҳунарманди мард, Аловуддин, истодааст. Имрӯз шӯхиҳои Аловиддин дар интернет ҳам миллионҳо тамошобин дорад. Одамон порчаҳои шӯхиҳояшро дар саҳифаҳояшон мегузоранд. Хонаҷон, дар нумуд садқа, ин шавҳари ту чӣ корай? Шавҳарам одами низомӣ, генерал. О, зани генерал чӣ хел хушлу садо метиҳад! Зани генерал, генерал. Ай, дугонаҷон, намешавад, ки ин барои дугонаи хушруд як хел генерал меёфтӣ? Охир ман бугум, ки зани генерал, охир мо ай ки ками. Дугонаи азиз, барои зани генерал шудан бояд аз вақти лейтенант буданаш бо муҳаббат, садоқат, назокат, матонат ва бо шебу фарози зиндагӣ, яъне пастию баландиҳои ҳаёт нигоҳ накарда, пуртоқатона дар бараш будан лозим. Алоуддин ин услубро, ин мактаби худро нигоҳ дошт ва бисёр ҳам зебо буд, бисёр ҳам дақиқ иҷро мекард ҳамон нақшҳои занҳоро ҳам гӯем. Бисёр ҳамон нозукии занонаро ба тамошобин расонда метавонист. Охирон сабташон ёдам ҳаст, дар Шӯробод як ҷои дарахтзор дидем, дар як ҳавлӣ себҳои зиёд, гулҳои зиёд. Ҳамун ҳавлӣ ба он кас вай шуд, маъқул афтид ба дилашон. Баъд гуфт, ки ҳамун ҷо рафтан дар кор. Ман гуфтам, якчанд саҳна мегиред? Гуфт, не, ҳамин як саҳна. Ман гуфтам, барои як саҳна шумо ҳамун ҷо меред, ин вай нест, дур нест? Гуфт, ки не, не, ин саҳна ман фақат дар ҳамун ҷо мебинам. Как бы он мой близкий товарищ, близкий для меня человек, и как бы о нем хочется сказать очень много, с одной стороны, а с другой стороны, как бы он так прост был, так всегда доступен, и вроде бы ничего в нем такого сложного, никакого дна там нет, никакого там заднего фона. Он как бы все время был откровенен, все время был открыт, все его глаза такие, которые подчеркивают то, что он ничего не прячет, у него ничего нет за душой так против тебя, он как бы все время. И это подтверждалось, как бы вот его открытость, его доброжелательность, это подтверждалось, в общем-то, в течение всей нашей вот совместной работы, нашей дружбы. Баъди намоишҳо ҳамин хел монда мешуданд, лекин вақте ки тамошобин мехостанд бо он кас расм гиранд, ҳеҷ вақт не намегуфтанд, ҳеҷ вақт, ҳар касе набошад. Ёдам ҳаст, меомаданд падарошон кати ҳамун кӯдакако ё модарашон кати, мегуфтанд, ин бачаи ман аз ҳамин механдидам бо худашон, ки шумоя охир аз 7-сола то 70-сола дӯст медоранд, ҳамин кӯдакҳои мо мехоҳанд бо шумо расм гиранд. Ба ҳамин мондагишон нигоҳ накарда, расм мегирифтанд бо ҳар кадоми онҳо, бо сухане меёфтанд, сухани хубе ки гӯянд. Омад. Амак. Ҳа, кивай дар ин бевақтии шаб? Ки, ки, худӣ, худӣ. Чӣ хизмат? Тилло ё нуқра дар хона ҳаст? Мегӯям. Тилло? Тилло чанд сол боз нест. Нест тилло. Тилло нест. Лекин нуқра. Нуқра ҳаст. Дар кор бошад, нуқра ҳаст. Нуқратон чӣ қадар? Акун вазнаша намедонам. Як 95 100 кило мебурад. 95 100 кило. Як центнер гӯеду монед, ҳа? Як центнер, ҳа. Як центнер? Дар кор, дар кор биёр. Нуқра дар кор бошад, ҳозир ҳозир набуравед шумо. Ки ба нуқра дар кор будааст? Мана ман. Нуқра ҳаминҷа ба 95 кило гуфтед, медадаҷон, 100 кило ман. Як центнер. Биёед, майдон аз далер. Як тавба, нуқра. Худам аз ин хел нуқраҳо гурехта гаштам. Монед, амаки, шӯх будаед шумо. Ҳунарманди халқии Тоҷикистон Аловиддин Абдуллоев 3 соли охири умр роҳбари сарриёсати фарҳанги вилояти Хатлонро бар худа дошт. Дар ин масъулияти пуршараф низ содиқона рисолаташро анҷом медод. Дар яке аз бонуфузтарин озмунҳои Осиёи Марказӣ истеъдод, яъне ки талант, ба ҳайси аъзои ҳакамон буданд, ки аз Тоҷикистон эшонро интихоб карданд, ки дар Қазоқистону дар Ӯзбекистону ва дар Тоҷикистон ин як озмуни бонуфузи Осиёи Миёнагӣ баргузор мегардид ва бисёр савияи дониши устод ҳамин қадар пурра буд, ки ҳатто забондонии эшон мардумро, яъне ки, дар ҳайрат мегузошт. Ба ҳамин тангии вақташон нигоҳ накарда, дар ҳама ҷо ҳузур доштанд. Масалан, куҷое роҳпаймоӣ мешуд, меомад, рақс мекарданд, медалҳояшонро вай мекарданд, мегуфтанд, ки охи мо хурсандӣ накунем барои ин давлат, кӣ мекунад хурсандӣ? Мо ҳунарманд ҳастем. Барои эҷодкор аз ҳама муҳимаш чӣ гуна ҳунарманд будани ӯ аст, на вазифаи роҳбар аст, дигар чиз. Тамошобин, барои тамошобин нақшҳои ӯ лозиманд, образҳое, ки ӯ меофарад. Ва бисёр банд шуд Алоуддин. Бо вуҷуди он, офарин ба ӯ, ки вақт меёфту ин намоишро, ин барномаро давом медод. Ҳунарманди халқии Тоҷикистон Аловиддин Абдуллоев дар ҳар кор ҳақиқатро меҷуст. Ӯ намехост, ки чизе сохта нишон диҳад, ӯ мехост, ки зиндагиро бо ҳама рангу бояш нишон диҳад. Истеъдоди нотакрори ҳаҷнигори маъруфи тоҷик Аловиддин Абдуллоев борҳо аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди ситоишу таҳсин қарор мегирифт. Ӯ ҳамеша дар чорабиниҳои бонуфузи сатҳи баланд ширкат меварзиду бо рақсу ширинкориҳояш ба барнома зинати дигар мебахшид. Чакани мо машҳурай, ҳама ҷаҳон медонад, оши палав манзурай. Дар муҳите калон шудааст, ки гӯши ӯ ҳама ин лаҳҷаҳои Тоҷикистонро шунидааст. Барои ҳамин, агар нақши як ронандаеро, ки аслан тавилдарагӣ асту дар полисона манъ мекунад, бо ҳамон лаҳни бисёр хуши тавилдарагӣ бисёр хушрӯ ҳарф мезанад, ё Тоҷикобод, ё ғарб, ва дар таърихи театри тоҷик ягон ҳунарманде ба ҷуз Аловуддин набуд, ки тамоми лаҳҷаҳои Тоҷикистонро хуб, бисёр хуби хуб тақлид карда тавонад. Нозири бозрасии давлатии автомобилӣ Киборов, бародар, шумо суръати ҳаракати мошина дар ҷои аҳолинишин баланд кардед. Марҳамат, ҳуҷҷатҳои ронандагиро нишон диҳед. Э, ака, ба худо нимош буд, ба қудрати худо, чӣ кунем, ака, ту? Ака, шумо 80 километр соат ҳаракат кардед. Онҷо нишони огоҳкунанда ам аст, ки инҷо ҷои аҳолинишин аст. Э, не, не может быть, ака, ман гонщик нестам, наме 60 километр, 70 километр соат, ака. Хулоса гап якта, ака, ман протокол тартиб медиҳам, тамом. Ака, чӣ кунем шумо? Эй, на хиштоман мега, ки кам майда сахт чаким, на хоб бурдааст. Намера 40 меомадем, хиштон қито гап зани, хулаҷун. Э, чӣ кунем ту? Э, чӣ баҳс мекунем, бародар? Ҳуҷҷатҳои барор. Э, чӣ кунем шумо? Ина хуна ина шоҳиди зинда хиштомани ман. Бачаи ҷон, феъли домод ман нағз медонам. Домоди ман қатъи баҳс кардан фоида надорад. Баҳс кардан фоида надорад? Чӣ хел фоида надорад? Ман нағз медонам феъли домод ман. Эй, домоди ман, ки худо бигира корша, эй, худо бигира корта. Эй, агар ҳам 200, 300 грамм арақа ки нӯшид, қатъи баҳс кардан фоида надорад. Биё, бачам, ду се лимона кит битаму ҷавон бити. Худо дар касбу коракат баракат бита. Ами каста, бачам, намон дар ризқ рӯзита ай раҳ биёвӣ. Ҳайк, ҳайк, домод, ҳайк, ҳай, бачам, саломат бош. Нақшиш бадахшӣ бошад, албатта, бародарону рафиқони бадахшиашро занг зада, ҳамаашро якта якта мепурсиданд. Ҳамин хел сатҳи сарсарӣ омаду дар сарашону вай намекунанд, ба навор намегирифтанд, мепурсиданд аз ҳама. Ҳамеша меомӯхтанд, он кас меомӯхтанд. Шукри худо, ана бобат биёма. Ӯгам чӣ гап? Розӣ шид, розӣ шид, бобаш розист, мамаш ба хокрангаш розист, ҳарӯсни розист. Солҳои охир Аловиддин Абдуллоев дар телевизиони Сафина барномаи «Лазиз бо Аловиддинро» пеш мебурд. Ин барнома низ яке аз сертамошобинтарин барномаҳои телевизиони Сафина маҳсуб мегашт. Ба қавли ҳамсарҳо, на танҳо ровии барнома, ҳатто маҳорати хуби пухтупазиро низ дошт. Ин ҳунарро Аловиддин аз модар, ки кадбонуи моҳири маҳал буд, андохтааст. Вақти хӯрокпазӣ ба мо кӯмак мерасонд, мефаҳмону чӣ хел, чӣ хел не. Ман дар аввали зиндагӣ на он қадар пазанда будам. Он кас ба ман бисёр чизое аз модарашон, модарашона хеле дӯст медоштам. Ин намедонам, ҳама кори модарашона аз худ карда будам. Ва он кас мегуфтанд, ки ҳеҷ вақт мана модарамон намегуфтанд, ки ин кори бачагӣ, ин кори мардӣ не, ин кори занонӣ аст. Ба ҳама кор мо якҷо будем, кӯмак мекардем ба модарам. Ино оилашон калон ҳастанд, ба кӯмаки якдигар дасташон ба ҳама чиз бисёр бомазза омода мекарданд хӯрок. Саропо ҳунар буданд, суруд хонда метавонистанд, рақсида метавонистанд, ки масалан бисёр ҳунармандои мо агар гӯе ки ҳаминҷо як оҳанге навохтан дар кор, не, ман намешавад, ман наметавонам, мегӯянд, ё як суруде хондан дар кор, не, як мо суруд намехонем, ё рақсидан дар кор, не, мо рақсида наметавонем. Ин камбудии ҳунарӣ аст. Вале Алоуддин суруд хонда метавонист, рақсида метавонист, навохта метавонист. Ман мегӯям, ки ин кам мешавад. Ӯ саропо таҷассуми ҳунар буд. Хуш ба ҳоли мову шумо, ки чунин ҳунармандеро дар таърихи театру синамоямон доштем. Вақте ки дар ҳолатҳое ки ӯро мухлисон медиданд, ҳамкорон медиданд, як бӯи муаттаре меомад, як хушнудӣ меомад аз ӯ ва ҳамамон интизор будем, ки ҳозир боз ягон чизи нав мегӯяд, як чизи шавқ ангез мегӯяд барои мо ҳамкорон. Ва ҳеҷ гоҳ тасаввурот ҳам надоштем, ки қалби ӯ дардманд аст. То ҳол ҳар касе набошад, вақте ки суҳбат, гап дар бораи Алоуддин меравад, бо як эҳтироми зиёд, бо як эҳтироми зиёд ба ёд меоранд ва ҳамааш афсӯс мехӯранд, ки ин қадар ҷавон гузашта шуд. Ҳамааш як савол медиҳанд: касал буданд, касал буданд? Намедонам, чӣ гӯям. То ҳол мо қабул карда наметавонем, ки вай дар байни мо нест. Гумон мекунем, ки боз саҳнаҳои нав пайдо мешаванд, боз ҳамроҳи мо ҳаст. Мактаби ӯ, агар гӯям, хато намекунам, корҳои ӯ, нақшҳои ӯ дар дилу дидаи тамошобин ҷой гирифтааст. Қисмат ҳунарманди нотакрору хеле бармаҳал аз миёни мо бурд. Феврали соли 2022 ахтари дурахшон аз осмони санъати тоҷик канда шуд. Чароғи фурӯзони ҳунар аз тундбоди қисмат якбора хомӯш гашт. Хуршеди тобон, ки саропо нур ва рӯшноӣ буд, ғуруб намуд, ғуруби абадӣ. Имрӯз Аловиддин Абдуллоев дар миёни мо нест, аммо садо, табассум ва шӯхиҳояш ҳанӯз дар ёдҳо зиндаанд. Вақте мо ба шӯхиҳояш менигарем, ӯро мебинем. Вақте мо механдем, ӯро ҳис мекунем. Вақте мо ба ёд меорем, ӯ зинда аст, зеро ханда умри ҷовидон аст. Боварам намеояд. То фикр мекунам, ки кӯдакҳо мегӯянд, ки оча, фикр мекунем, отамон куҷое рафтагиан, меоянд, куҷое рафтагиан, меоянд. Замин бигрист, замон бигрист барои маргат, ай устод. Ҳама халқи ватан бигрист барои маргат, ай устод. Чӣ лозим пеши рӯ овардани ашки занони даҳр, ки марди ҳар макон бигрист баҳри маргат, ай устод. Ҳама пирони барноқалбу қомат зери хам гашта, тамоми тифлакон бигрист барои маргат, ай устод.